соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ аҳамияти бузург дорад. Ин аст ки солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон шудааст, аз ҷумла бо мақсади амалӣ шудани ҳадафҳои пешбинишуда ва бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ дар ноҳияи Нуробод марҳила ба марҳила тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст. То соли 2020 дар ноҳия 5 корхонаи саноатӣ аз қабили 2 корхонаи истеҳсоли хишти пухта, асфалтбарорӣ, сангу шағал ва хишти сементӣ фаъолият намуда, бештари ин корхонаҳо асосан ба таври мавсимӣ фаъолият мекунанд, зеро шароити сардиҳои зимистон имкон намедиҳад то корҳои сохтмонӣ идома дода шавад. дар соли 2021 4 корхонаи хурди истеҳсолӣ ба истифода дода шуд, аз ҷумла корхонаи паррандапарварии Нуробод барои нигоҳубини 30 000 мурғи тухмдиҳанда ва 3 коргоҳи истеҳсоли хишти сементӣ бо иқдори 12 000 дона хиш дар як сол бо фарогири 38 ҷойи корӣ ва мавсимӣ бунёд гардиданд. ин аст ки ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар ин давра аз ҳисоби корхонаҳои амалкунандаи истеҳсолӣ 4 413 000 сомониро ташкил намуд. нақши 5 коргоҳи дару тирезаҳои чӯбин ва пластикӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар таъмини масолиҳи сохтмонӣ назаррас буда, дар ин коргоҳ 18 нафар ба ҷойи кори доимӣ таъмин мебошанд. 15 соли ки ҳамин корро кардаастам, аслан мо ҷавононро ба ин кор кардем, машғул кардем, ки ҳозир ҳамроҳи писарам ки ҷавон аст, як кор кардаастем. маҳсулоти мо аслан дар тиреза дар давоми кор набуд, тавақтирошӣ аст, дастгоҳи тавақтирошӣ ки мардум талаботш нисбат ба ин мардуми кӯҳистон бисёранд, ҳаминам мекунем. мо ҳамин ҳунари қадима аст, ҳамин тавақтирошӣ, ҳамин айбай наравад, ҷавононро бо нишон диҳем ки ин корро давом диҳанд. дар ноҳияи Нуробод барои татбиқи ҳадафҳои саноаткунонӣ бо суръати кишвар барои солҳои 2022-2026 бунёди 5 корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, қаннодӣ, паррандапарварӣ пешбинӣ шудааст, ки дар онҳо зиёда аз 150 ҷойи кори доимӣ ва мавсимӣ таъсис дода мешавад. аз ҳама муҳим, ташкили корхонаҳои саноатӣ ба афзоиши ҳаҷми маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва маҳаллӣ масъалаҳои иҷтимоӣ иқтисодӣ мусоидат мекунад.